салом ба ҳама дӯстон. хуб эл классикоро ки дирӯз якҷоя тамошо кардем ёд доред? бозӣ воқеан ҷолиб шуд. эҳсос, шиддат, лаҳзаҳои ногаҳонӣ ҳамааш буд. имрӯз мо дар видео фақат ҳамин бозиро муҳокима мекунем. ман мегӯям ки бозӣ чӣ гуна гузашт, киё худро хуб нишон доданд ва чаро ин бозӣ чунин шуд. ростӣ ҳамин бозиро қариб 10 000 нафар дар канали телеграми ман якҷо тамошо кардем. бо сифати баланд, бе ягон қатшавӣ кайф кардем. ҳамонҷо гап мезадем, баҳс мекардем, шӯхӣ мекардем, ҳамааш дар як фазои дӯстона. агар мехоҳӣ бозиҳои калонро дар сифати хуб бинӣ ва ҳамзамон бо ману дигар мухлисон гап занӣ, ба канали телеграми ман даро обуна шав. онҷо ҳамаи чиз ҷолиб ва барои ҳаловат бурдан аст. ссилка дар комментария ва описанияи ин видео гузошта шудааст. акнун дар ягон ҷо позаи ёнбошро гиред ки давомаш мошни мегузарад. дӯстон, имрӯз дар топ 5 лигаи аврупоӣ танҳо як бозии ҷолиб аст ва ин ҳам Атлетико Мадрид бар зидди Реал Бетис. барои бозам ҷолибтар гузарондани ин бозӣ шумо метавонед аз хизматрасониҳои дӯстони мо 1x истифода баред. зеро дар он ҷо вақт коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. ҳамчунин нафароне ки то ҳол регистратсия накарданд метавонанд дар аввалин пардохти худ то ҳаҷми 8000 сомонӣ бонус ба даст оранд, агар промои Максимо AMG 0777ро истифода баранд. ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. имкониятро аз даст надиҳед. ин бозии эл классико боз нишон дод ки имрӯз Реал ва Барселона дар ду сатҳи гуногунанд. шояд бозӣ хеле зебо набуд, вале аз рӯи он равшан шуд ки дар ҳолати беҳтар аст. ҳисоб 2-1 ба нафи Реал, вале сухан дар бораи танҳо гол нест. ин натиҷа нишон медиҳад ки кадом даста мустаҳкамтар ва ҷамъкортар аст. Барселона на аз сабаби як иштибоҳ бохт, на барои довар. онҳо бохтанд чун ҳоло комилан ҷамъ нашуданд. Ханси Флик маҷбур аст ҳар бозӣ аз нав фикр кунад, ки ҷароҳат дорад, ки бозӣ мекунад, ки иваз мешавад. Реал бошад ором ва бо боварӣ бозӣ кард, бе ҳаяҷон, бе саросимагӣ, мисли дастаи калон. аз дақиқаҳои аввал дида мешуд ки Реал худро озод ҳис мекунад. ҳамлаи онҳо бо Мбаппе, Беллингем ва Винисиус ҳамеша хавфнок буданд. ҳар боре ки ту ба фланг мерасид, дифои Барса дар ҳолати ноором меафтод. Кунде натавонист Винисиусро боз дорад. Кубарси бар зидди Мбаппе дер ҳаракат мекард ва ин лаҳзаҳо мисли хатари доимӣ буданд. Реал ором буд. агар як ҳамла намерасид, онҳо бозиро идома медоданд бе паника. Барселона бошад аз ҳар иштибоҳ асабӣ мешуд. ин нишон медиҳад ки ҳоло Барса ба як дастаи устувор дар ин бозӣ табдил наёфта буд. маркази майдон ҷое буд ки ҳамаи чиз ҳал мешуд. дар Реал се бозингари асосӣ буданд: Тчуамени, Камавинга ва бозам Беллингем. ӯ ҳам дар ҳамла буд, ҳам дар миёна ва ҳам дар хатти ақиб. дар ҳамаи ҷо Беллингем буд. ҳамаашон медонанд ки кай бояд бозиро тез кунанд ва кай ором кунанд. онҳо майдонро идора мекарданд. дар Барса бошад ин чиз набуд. Де Йонг ва Педри кӯшиш мекарданд, вале байни онҳо ҳамоҳангӣ кам буд. Педри гоҳи фазо меёфт, вале аз он истифода карда наметавонист. Беллингем бошад ором ва зирак бозӣ мекард, мисли роҳбар. корҳои хаби Алонсо бояд қадр шаванд. ӯ ҷавонтарин ҳайати классикоро ба майдон овард, вале дастааш хеле пухта бозӣ кард. ӯ ба ҷавонон бовар дорад, мисли Хойсон ё Каррерас. ҳамаи онҳо бетарс бозӣ карданд. муҳимтар аз ҳама интизом. ҳама медонистанд ки чӣ бояд кунанд. ҳатто вақте Барса ҳисобро баробар кард, Реал худро гум накард. бозии худро давом дод ва интизори шанси дигар шуд. аммо дар Барса мушкилот зиёд аст. ҷароҳатҳои Левандовски ва Рафиня ба даста сахт таъсир карданд. бе онҳо ҳамлаҳо суст ва беидея буданд. Ламин Ямал ки одатан ба бозӣ ҳаёт мебахшад, ин бор хомӯш буд. ӯ бисёр тӯбро аз даст медод ва наметавонист дифоъро шиканад. Ферран Торрес низ аз имконияташ истифода накард. вақте ӯро иваз карданд, Барса бозам хомӯш шуд. ҳис мекарди ки даста дигар чизе барои иваз кардани бозӣ надорад. дифои Барса ноустувор буд. Кунде ва Балде доимо як бар як бо флангҳои Реал монданд. Кубарси ноором бозӣ мекард. Гарсия бошад як лаҳза хуб буд, лаҳзаи дигар хато мекард. дар ҳамин ҳол дифои Реал ором ва боваринок бозӣ кард. Милитао ва Хиосон ҳамаи чизро зери назорат доштанд. ҳеҷ паникае набуд. дар бораи дарвозабонҳо фарқ равшан буд. Шесни кори хуб кард, чанд ҳолати хатарнокро наҷот дод ва пеналтиро боз дошт. агар ӯ намебуд, ҳисоб метавонист зиёдтар шавад. Куртоа бошад қариб ки кор надошт. ӯ ором истод, чун Барса ҳолати ҷиддӣ эҷод карда натавонист. ин нишон медиҳад ки кадом даста бозиро идора мекард. дар маркази Реал ҳамаи кор дуруст буд. Тчуамени қавӣ бозӣ кард, Камавинга суръат дод ва Беллингем боз як бор нишон дод ки чаро ӯ муҳим аст. ӯ на танҳо гол мезанад, балки бозиро мефаҳмад. дар Барса бошад марказ заиф буд. Де Йонг эҳтиёткорона бозӣ мекард. Фермин Лопес баъзан қарори нодуруст мегирифт. ҷавонӣ ва таҷрибаи кам ҳис мешуд, аммо Барса то охир кӯшиш кард. онҳо ҷангиданд, вале
захира надоштанд. Дар Реал Алонсо метавонист бозингаронро иваз кунад ва бозиро идора намояд. Дар Барса бошад скамейка холӣ буд. онҳо ягон бозингаре надоштанд ки метавонад бозиро тағйир диҳад. дар охир асабҳои ҳардуи тараф вайрон шуданд. Эл Класико беэҳсос намегузарад. дар охир ҷанҷол, тела, баҳс, кортҳои зард ва сурх. Педри хашмгин шуд, Винисиус ҳам, Беллингем дар миёнаи ин ҳама ҷамъ шуданд. Куртуа, Карвахал, Балде ҳама иштирок карданд. ин як манзараи маъмулии Класико аст, на танҳо барои ғалаба, балки барои обрӯ ва ифтихори ҳар як даста. аммо агар эҳсосро канор гузорем, натиҷа равшан аст. Реал имрӯз дастаи ором ва камолёфта аст. онҳо бо фикр бозӣ мекунанд, бо нақша ва бешитоб. Барселона ҳоло дар роҳи сохтани худ аст. ҷавонон ҳастанд, вале таҷриба кам аст. Флик кӯшиш дорад дастаашро созад. Футбол бо назорати тӯб, ҳаракат ва суръати баланд, вале барои ин чиз бозингарони зиёд ва таҷрибаи калон лозим аст. ҳоло Барса ин чизро надорад. дар ҷадвал фарқ 5 имтиёз шуд. ин на танҳо рақам аст, балки як ишора. вақте ки ту Класикоро мебарӣ, ба тамоми мавсим таъсир мегузорӣ. ҳоло Барса бояд таъқиб кунад. Реал бошад роҳбариро идома медиҳад. ин натиҷа одилона аст. Реал беҳтар буд, ҳам дар дифоъ, ҳам дар марказ, ҳам дар фаҳмидани бозӣ. Барса метавонад бигӯяд ки ҷароҳат дошт, вале барои чемпион шудан ин баҳона намешавад. барои рақобат бо чунин Реал танҳо хоҳиш кофӣ нест, таҷриба ва устуворӣ лозим аст. Беллингем ва Мбаппе имрӯз он чизе аст ки Барса надорад. бозингароне ки як ҳаракат ё як зарба метавонад бозиро ҳал кунад. Флик ҳоло маҷбур аст чунин роҳбаронро дар дохили даста пайдо кунад. шояд баъдтар Ямал ё Фермин Лопес чунин шавад, вале ҳоло онҳо ҳанӯз ҷавонанд. хаби Алонсо нишон дод ки Реали ӯ ҳатто бо бозии зебо ҳам метавонад ғалаба кунад. онҳо бо ақл, бо интизом ва бо таҷриба пирӯз шуданд. дар охир ин Класико боз як оина шуд барои футболи Испания. Барселона ҳанӯз дар ҷустуҷӯи роҳи нав аст. Реал бошад аллакай ба он расидааст. фарқи 5 имтиёз ҳукм нест, вале огоҳист. мавсим нав оғоз шудааст, вале аллакай дида мешавад. Реали Алонсо барои унвон омода аст. Барселонаи Флик бошад ҳанӯз дар роҳи сохтани худ қарор дорад. шумо дар бораи ин бозӣ чӣ фикр доред дӯстон? ақидаи худро дар комментария нависед. ба ҳамин тамом бори дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хайр бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.